ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз як видеоролики даҳшатноки дигар баҳри шумо. Марҳамат дӯстон, тамошо кунед. шикорчи ҷинҳо ин одамҳо худашонро ҳамин гуна ном мегиранд ва ин одамҳо ин дафъа ба як хонае мегӯянд ки соҳиби ин хона дар вақти худаш хело ҳам бой буд ва ба гуфти одамҳо гӯё ӯ девона мешавад ва зани худашро мекушад ва дар ҳамон ҷо худашро низ ҳам мекушад ва ин одамҳо мехоҳанд бифаҳманд ки дар ин ҷо рӯҳи зани ҳамин шахс то ҳол ҳаст ё ин ки на. ва инҳо худашон мегӯянд ки мо аз худамон боварӣ дорем ки мо ӯро мебинем ва бо ӯ сухан мекунем. лек чӣ хеле ки мо худамон дида истодем, ин рӯҳ намехоҳад ки бо инҳо гап занад. лек ҳамаи ин одамҳо ба ҳар тараф паҳн мешаванд ва дар ҳамаи хона камераҳо ва датчикҳоро мемонанд ва баъд аз чанд лаҳза яке аз ин датчикҳо ба кор медарояд ва чӣ хеле ки мо дида истодем, дар борои шкаф як шишае монда шудааст ва ин аз ҷояш меҷунбад ва ду бор садое мебарояд: аз ин ҷо бирав. Boneca, se tiver aqui. Você pode chegar perto da boneca, você pode chegar perto aqui, ó. Não pode, ó. Dois. Olha só. Eita, pelo lá em cima, lá em cima, lá em cima. чӣ хеле ки мо дида истодем дӯстон, агар мо бо диққат нигоҳ кунем, дар ин хона ашёҳо худ ба худ ҷунбида истодаанд ва баъд аз чанд лаҳза дар ин ҷо садое мебарояд ки ҳамаи инҳо аз ин садои даҳшатнок метарсанд. ва ин одамҳо тасмим мегиранд ки ҳамаи таҷҳизоти худашонро гирифта аз ин хона бираванд. лек дар вақти аз ин хона рафтан, ин камерачӣ дар лестисаҳои хона як занеро мебинад ки аз тарсаш қариб аз ҳуш меравад. ва дӯстон, ин факт аст ки мегӯянд ҷасади ин занро аз ҳамаин лестнисаҳо пайдо карданд ва барои ҳамин ҳам онҳо ин рӯҳро дар ҳамин ҷой диданд. ин видео бошад дӯстон тамоми ютубро ба ларза даровард. якчанд ҷавон дар соҳил як чизи хеле аҷибро мебинанд ки аз миён поёнаш ба моҳӣ монанд асту аз миён болояш ба инсон ва инҳо инро дар шабӣ мебинанд ва аз ҳамин сабаб ҳам хелоҳон зиёд метарсанд. ва чӣ хеле ки мо дида истодем дӯстон, аз ҳама аҷоибияш дар он аст ки ин зинда аст ва аз худаш як садои хелоҳон аҷибро мебарорад. баъзе аз одамҳо мегӯянд ки ин дар ҳақиқат русалка аст, аммо баъзеашон мегӯянд ки ин сирена аст. лек одамҳое пайдо мешаванд ки мегӯянд ин видео фейк аст. ва ба гуфти шумо дӯстон чӣ? ин фейк аст ё ин ки ҳақиқат дорад? ин роликро бошад дӯстон, чӣ хеле ки мо дида истодем, аз камераи видеорегистратори мошин гирифта шудааст. як ҷавон дар шабӣ ба даруни ҷангал мерафт ва бинед дӯстон ки дар як лаҳзаи кӯтоҳ аз пеши ӯ чизе мегузарад ва ман наворо оҳиста мекунам, шумо бо диққат тамошо кунед. аввалан ин ронанда худаш хаёл мекунад ки ин ягон ҳайвони азимҷуса аст, хирс ё ин ки ягон чизи дигар. лек вақте ки ин наворо оҳиста карда худаш тамошо мекунад, дар шок мемонад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.